Дар шаҳри Хуҷанд вохӯрии дастаҳои Суғди мактаби махсуси футболи вилояти Суғд ва Душанбе Помир дар даври аввали чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол байни дастаҳои 14-солаи лигаи песаф баргузор шуд. Дар ин вохӯрӣ, ки ҷолибу тезу тунд ҷараён гирифт, футболбозони дастаи Душанбе Помир малакаю маҳорати баланд нишон дода, соҳибони майдонро бо ҳисоби 3-2 мағлуб намуданд. Маврид ба зикр аст, ки дар марҳилаи интихобии чемпионати мазкур аз вилояти Суғд ду даста, Зарбдори Исфара ва Суғд, ба марҳилаи ҷумҳуриявии лигаи песаф роҳ ёфта буданд. Тибқи нақши чорабиниҳо, моҳи май чемпиони Тоҷикистон байни наврасони то 14-сола минтақаи Суғд баргузор гардид, ки дар он зиёда аз 10 дастаҳо дар ду гурӯҳ байни ҳам рақобат намуда, дар бозии ниҳоӣ дастпарварони муассисаи давлатии мактаби махсуси варзиши оид ба футбол, чавгон ва варзиши аспии вилояти Суғд ва дастаи Зарбдори шаҳри Исфара байни ҳам рақобат намуда, ба даври ниҳоии чемпиони Тоҷикистон роҳхат пайдо намуданд. Ва имрӯз даври аввали чемпиони Тоҷикистон ҷумҳуриявӣ байни наврасони то 14-сола дар ин ҷо баргузор шуда истодааст. Мо кӯшиш менамоем, ки дар ин чемпионат маҳорати хуб нишон дода, натиҷаи баландро ба даст орем. Чемпионати Тоҷикистон байни наврасони 14-солаи лигаи песаф имсол бо иштироки 10 даста, тимҳои мактаби маҳораташ олии варзишии ҷумҳуриявӣ, Зарбдори Исфара, дастаҳои Кӯлоб, Вахш, Ҷалолуддини Балхӣ, клуби марказии варзиш Артиш, Суғд, Душанбе Помир, Душанбе ва Норак баргузор мегардад. Чемпионати мазкур дар нӯҳ давр то санаи 3 август идома ёфта, ғолибону ҷоизадорон муайян карда мешаванд.